салом дӯстон, дар ин видео мо бо нами приложени пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани приложене дар поёни видео мешавад. Ва барои пул кор кардан мо ин нами сангда зер мекунем ва дар инҷа сангҳои сабз буда ина дар баланс мегзара 715 дашида ёзи дар баланси мо. ва агар мо бихоҳем ки мисол мо зер мекунем, чанд бор зер карданда ба якта мегзарад. Агар мо бихоҳем ки ҳар як зер кардани экран да мо 80 танга бигзара, инҷа нависагие ки ограничение скорости клика снят 10,000 тангаи зард. Барои 10,000 тангаи зард пул кор кардан мо бояд инҷа видео тамошо мекунем. Як видео 25 тангамон метавад, ё ки пополнить баланс медорем, инҷа мо метавонем пополнить кунем 10,000 тангаи зард 100 рублай. ва ё ки метавонем амхе просто бе пул гузарондан амхе мо кор кардан гирем, хелам мешавад. ва инҷа телеграмшон аста, метавонем телеграм ёда бигирем ва хабарҳои нав дар бораи ин приложени мо метавонем бихонем. Ва инҷа магазин аста, мо метавонем инамиёро бихарем, инами инструментора ва пул бисёртар кор кунем. Ва инҷа гуфтагие ки арендаш 7 рӯзаш 10,000 амхе тангаи зарда, яъне 100 рубл ва 35% фоида меёрад. Ва амхе нархҳои ёш бо амхе нависагие. ва инҷа даби бустеро ҳаста, иён нархашон қиматтарай, агар бифоратон айё мехаред ва иён фоидашон бисёртар меёрад. ва агар шумо пул кор кардед, пули дар коритонро кор кардед, вивода зер мекунед ва баъд инҷа ина гуфтагие ки 10,000 тангаи сабз 1 рублай. ва инҷа гуфтагие ки минимални сумма на вивод 100,000 тангаи санги сабзе. ва мо агар 100,000 амхе тангаи сабз кор кардем, метавонем вивестиро зер кунем ва дар инҷа бо гуфтагие ки чӣ кор кардем, ина внимание нажмите на кнопку ввести с вашего баланса рубиновая спишутся рубини. яъне ки ҳаминҷа вақте мо вивестиро зер кардем ва дар инҷа скриншот кунем, мегӯяд баъди вивестиро зер кардан экрана скриншот мекунед, хай бо ҷо пайдо мешавад ки нависагии ҳамин сурати скриншотро мо дароӣ кунем ва дароӣ мекунем ва кашлоктонро роӣ мекунем ва дар баланси шумо пул мегзарад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.